در موج برنامه اطلاعاتی خبر. карантин бояд шадидтар шавад вагарна то 2 миллион нафар аз ковид мефавтанд. баъди 20 соли бехонагӣ соҳибкорон ба ҷонаковҳо аз номи президент хона доданд. дастури рустами эмомалӣ ба масъулони пойтахт аз танзими нарх то захираи ғизо ва омодагӣ ба зимистон. гирифторони ковид-19 дар ҷаҳон аз 33 миллион нафар бештар шуд. 161 ҳолат дар як рӯз бад шудани вазъи коронавирус дар қирғизистон. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Тамулоева. салом. созмони ҷаҳонии беҳдошт мегӯяд бидуни пиёда кардани чораҳои фаврии пешгирикунанда аз коронавирус шумораи фавти одамон метавонад то ба 2 миллион нафар расад. ҳукуматҳои тамоми ҷаҳон бояд ба ҷорӣ кардани карантини шадид омода бошанд то аз афзоиши шумори фавти одамон аз маризии коронавирус ҷилавгирӣ кунанд. хабар медиҳад BBC бо истинод ба маълумоти роҳбари барномаи фавқулода дар соҳаи тандурустии созмони ҷаҳонии беҳдошт Майк Райан. манбаъ аз қавли Райан менависад ба эҳтимоли зиёд агар чораҳои фаврӣ андешида нашаванд шумораи қурбониёни ин беморӣ ба зудӣ ба 2 миллион нафар хоҳад расид. Райан ба ин бовар аст ки агар ваксинаи муассир пайдо шавад ҳам он пеши роҳи фавти барзиёди одамон аз коронавирусро гирифта наметавонад. агар мо тамоми қувваамонро ба кор набарем эҳтимол фавти одамон то 2 миллион афзоиш меёбад, изҳор доштааст Майк Райан. тибқи маълумоти охирини донишгоҳи Ҷон Ҳопкинс дар ҷаҳон шумораи мубталоёни маризии коронавирус ба 32,7 миллион нафар расидааст. ҳамчунин аз ин маризӣ 993 ҳазор нафар фавтида 22,6 миллион нафар шифо ёфтанд. оилаи ҷонаковҳо баъди 20 соли бехонагӣ ахиран дар шаҳри Леваканти вилояти Хатлон соҳиби манзили дуҳуҷрагӣ гардиданд. оилаи ҷонаковҳо ки 5 фарзанд доранд аз сабаби бехонагӣ таи 20 сол дар нуқтаҳои сӯзишворӣ, вагонҳои хоҷагии деҳқонӣ ва ба ин монанд дар бошишгоҳи саҳроӣ бо азобу машаққати зиёд зиндагӣ мекарданд, навиштааст Сомонаи Фараш. манбаъ хабар дод ки зимни сафари охири президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Леваканд аз номи роҳбари давлат ба ҷонаковҳо калиди хонаи дуҳуҷрагӣ дода шуд. ин хонаро ба оилаи ҷонаковҳо соҳибкорони хайрхоҳи вилояти Хатлон тӯҳфа карданд, илова намудааст нашрия. муҳаббат ҷонакова модари хонадон ба Фараш гуфтааст ки ҳеҷ бовар надошт ки баъди солҳои зиёди сарсониву саргардонӣ дар вагонҳои вайрона ва бошишгоҳи саҳроӣ соҳиби манзили зист ва замин мешавад. зикр шудааст ки инчунин раиси ноҳияи кӯшониён Вализода Икромиддин дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки бухтариёни ноҳия барои ҷонаковҳо замини назди ҳавлигӣ ҷудо карда ҳуҷҷатҳои замин низ бо супориши раиси ноҳия барои онҳо ройгон омода гардиданд. рустами эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе ба масъулини пойтахт дастур додааст ки ба мавсими тирамоҳи зимистон омодагии ҷиддӣ бигиранд. тибқи иттилои дафтари матбуотии раиси шаҳр зимни баргузории иҷлосии сеюми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба раисони ноҳияҳои пойтахт дастур додааст ки дар ҳама соҳаҳо омодагии ҷиддӣ гирифта фаъолияти сохторҳоро дар ин самт зери назорати қатъӣ қарор диҳанд. ҳамзамон роҳбарони соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифадор шуданд ки ҷиҳати захираи маводи озуқаворӣ, сӯзишворӣ, ангишт ва ҳезум, омодагии генераторҳои барқӣ, бехатарии зидди сӯхтор дар мавсими тирамоҳу зимистон ва омода намудани бинои иншоотҳои соҳа барои қабули гармӣ чораҳои бетаъхир андешанд. Рустами Эмомалӣ барои бо нархҳои дастрас таъмин намудани сокинони пойтахт бо маҳсулоти ниёзи аввалия, захира ва ғанигардонидани бозори истеъмолӣ, иҷрои аз меъёри асосии зиёди нақшаҳои захираи картошка, пиёз, сабзӣ, орд, равған, шакар, мониторинги нарху наво ба масъули пойтахт супоришҳо додааст. масъулини соҳаҳои дахлдори шаҳриву ноҳиявӣ ӯҳдадор гардиданд ки дар кори мӯътадили марказҳои барқу гармидиҳӣ захираи ангишту мазутро таъмин намуда оид ба пайвастшавии бинову иншоот ба шабакаи гармидиҳӣ, таъмир ва сохтмони истгоҳҳои трансформаторӣ, пешгирии худсаронаи пайвасти нуқилҳо ба симчӯбҳо ва қонунвайронкуниҳо дар истифодаи қувваи барқ тадбирҳои мушаххасро амалӣ намоянд. تعداد گرفتاران کرونا در جهان از حد 33 میلیون نفر گذشته، نزدیک 1 میلیون نفر بر اثر این بیماری جان دادند.
оморҳои марокизи расмии теъдоди мубталоён ба COVID-19 нишон медиҳад, ки шумори мубталоён дар рӯзи якшанбе ба 33 миллиону 35 ҳазор нафар расидааст, хабар медиҳад сомонаи парсуде. манбаъ бо такя ба гузориши вебсайти омори Worldometers ки охирин омори мубталоён ба коронавирусро ба сурати лаҳзаи гузориш медиҳад, шумораи маргу мири ҷаҳонӣ бар асари ин беморӣ ба 988088 нафар расидааст. бештарин омори маргу мир низ дар 24 соати гузашта мутааллиқ ба Ҳинд, Амрико ва Бразилия будааст. пас аз як моҳи ба эътидол омадани вазъи коронавирус, боз мавриди олуда шудани сокинон ба ин маризӣ афзоиш ёфта истодааст. танҳо дар як шабонарӯзи гузашта дар ин кишвар дасти кам 161 нафар тоза дардманди коронавирус шуданд. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба мубориза бо коронавирус хабар дод, ки аз ҳама беш шумораи гирифторон дар вилояти Бодканд ба қайд гирифта шудааст. шабонарӯзи охир дар ин вилоят 45 ҳолати ҷадиди гирифторшавӣ ба маризии коронавирус сабт гардид. ҳамчунин дар шаҳри Бишкек 29 ҳолат, ҷалолобод 23 ҳолат ва Ош 33 мавриди тоза мубтало шудани сокинон ба қайд гирифта шуд. дар минтақаҳои дигари ин ҷумҳурӣ сатҳи сироятёбии сокинон нисбатан камтар сурат гирифтааст. ба ҳамин минвол дар Қирғизистон шумораи умумии гирифторони коронавирус 46251 нафар буда, ҳамчунин 1063 нафар аз замони авҷ гирифтани ин маризӣ то ҳол ҷон аз даст доданд. сомиёни азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.